натиҷаи санҷишҳои муштарак дар бозору мағозаҳои шаҳру навоии вилоят миқдори муайяни маҳсулоти хӯрокворӣ ва машруботи спиртӣ ки ба талаботи стандартӣ ҷавобгӯ нест ва муддати истифодабарии он гузаштаро аз муомилот бардоштанд. Аслан маҳсулоти қаннодие ки ба вилоят ворид мегардад ғайри талаботи стандартӣ ба фурӯш гузошта мешавад. Дар аксари маҳсулоти қаннодии санаи барориш истеҳсолкунанда маълумот дар бораи маҳсулот ва дигар тамғагузорӣ бояд дошта бошад. гарчанде аз тарафи раёсат стандартизатсия мунтазам корҳои фаҳмондадиҳӣ дар байни соҳибкорон ва фурӯшандагон оиди талаботи риояи қонунҳои амаликунанда, яъне қонун дар бораи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон, қонун дар бораи бехатарии маҳсулоти хӯрокворӣ гузаронда мешаванд. ҳоло ҳам соҳибкороне ҳастанд ки ин манфиати шахсии худро аз саломатии шаҳрвандон боло дониста бас ҳуқуқвайронкунӣ роҳ медиҳанд. маҳсулоти миллати истеъмолишон гузаштагиро ба фурӯш мебароранд. фақат дар 2 моҳи охири соли ҷорӣ маҳсулотҳои қаннодӣ, маҳсулоти ширӣ, машруботи спиртӣ, нӯшокиҳои ғайри спиртӣ, қаҳва, маҳсулоти ширӣ, ярмаи гандум ва ғайра аз нояҳои ишкошим, нояҳи рошқала, нояҳи мурғоб аз тарафи нозирони савдои раёсат бо нишондоди санаи аз муомилот гирифта шуда санади нобудсозӣ тартиб дода шуд. айни замон беш аз 1800 дона арақи худсохт ки ба саломатии инсон хатар дорад аз муомилот гирифта шуда дар озмоишгоҳи раёсат мавриди ташхис қарор доранд. Кормандони раёсати номбурда агарчи вақтҳои пеш маҳсулоти спиртиро дар ҷои махсус несту нобуд намуда бошанд, айни замон дар озмоишгоҳи раёсат маҳсулоти спиртиро кор кард намуда онро мувофиқи дархост ба муассисаҳои таълимӣ дастрас намуда онро чун маҳлули антисептикӣ истифода менамоянд. айни ҳол дар анбори озмоишгоҳи маҳсулоти хӯрока 1972 литри машруботи спиртӣ мавҷуд аст ки он дар натиҷаи ташхиси физикавӣ химиявӣ ғайри стандартӣ дониста шуданд ва протоколи ташхисӣ тартиб дода шуда ва инчунин санади нобудсозӣ ҳам ташкил дода шуда буд ва пештара мо чунин маҳсулотҳои ғайристандартиро аз муомилот гирифта ва баъди тартиб додани санад онро несту нобуд мекардем. Лекин имрӯз бо сабаби пандемия мо аз чунин маҳсулотҳои спиртдор, яъне дар натиҷаи асбоб барои коркарди яъне арақ мо дорем, онро коркар карда аз он спирташонро гирифта бо дархости яъне шаҳрвандо муассисаҳо ба муассисаҳо яъне тақсим мекунем. имрӯз бошад мо баъд аз қонуни яъне ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи яъне несту нобуд накардани маҳсулоти спиртӣ ва аз он коркар кардан ва спирт баровардан барои безараргардонӣ мо ин корро анҷом медиҳем ва чунин миқдори маҳсулоти ғайриспиртӣ имрӯз барои коркар дар озмоишгоҳ истодааст. раёсати стандартизатсияи вилоят сокинонро ҳушдор медиҳад ки дар сурати ба талаботи стандартӣ ҷавобгӯ набудани маҳсулоти хӯрока ва дигар маводи озуқаворӣ ба раёсати номбурда муроҷиат намоянд. вазъияти стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои вилояти мухтори Коҳистони Бадахшон маҳсулоти пастифат ва муҳлати истифодабарии он гузашта ки дар натиҷаи рейдои муштарак ҷамъоварӣ гардидааст дар ҷои махсус несту нобуд намуданд.